Yo bismillahirrahmanirrahim. Niyat bakori khayr lanat bakori shayton. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana salam aleykum. Hamvatanoni aziz. Ana mo dar Tojikistonем ija zamini xo'jagi dehqoni man. Hay nay juborkori sar shidagi hami koru ras kardem. Hay hazor ama baroy dastgiriton. Man shuma minnatdoram. Ana chikne. Isto bukhre. این همجا دا زمین خوجگی دهخون دارم نگاه کنیم مرامت گندم کردم 1 هکتار انا کدومت که میخوایی که اکسکاواتر شدن نمره تلفن من 8921 908 07 48 واتساپ دا پروسا مینویسی اکای زوی پراوا اکسکاواتر شکی لازم تمام من شما را انشالله دستگیری میکنم شما سوی پراوا میشین حالا اینا بچه ها را ویدیوشون را میمونم چخیل رفتن همون بچه ها اگزامی سپوردن 24 دا سپوردن ana bu ina 14 hasta grupa mahkam kardem 20 yanvarda hast mahkam kardem 28 da ina harakat kil g'ayrat kil tam so'yib pravasha hayjan ami xo'jak dehqoni man 1 hektar gandum ko'rdagi nami gandum man ija yak rohat hayda barodarjono nigoh kine in nami latok tobiston o pir miyoya anami o purmiyon nami lato khati yakta ina hol durun lato kaya syonka kne nigo kne anami ra dide anam khele o miyoyam ey ajoy bod khay man ami kedman bobogi man ya sara dehqon faqat hami korum Tojikiston man dehqoni mekna ana hiç ka bovar nadosht ki man ekskavator shik mesham lekin ashidam ekskavator shik tam g'ayrat ki tam inshallah mesha ekskavator shik ana like подписка фромош накунед пагнале салом алейкум акай зӯшо ина бачо қатъи омадем экзамен нагзаштем қои дави ҳамчи хеле ки гуфтагӣ будӣ ягон ҷои ки дад ягон ҷои фанд фребиш нест ҳамаш официални экзамен нагзаштем ина документҳо дар дастмон насиб боша бачаҳои москва омагиян мо ба айпитер 2 нафар будем қатъиян бачо майда мерем айпай корбор гап занин ака як бор дига салом алейкум акай зоир бародаро номи ма амриддин ма душанбе ина ба осонӣ правора гирифтем ягон ҷои қинигариш нест бачаҳо биёен инами акай зоир да сайтш бидурӯен муроҷиат кунед номероша биёвен занг бизанен морам ҳам хе ёфтагием акара ҳам хе ба осонӣ бигирем гап забрака салом алейкум акай зоиршо инаму бародами шиту хати инаму правора гирифтем ягон қини дора брадами ку ягон ҷо қин надорам ҳамаш халак мегирӣ мерад акай зоир ма пеш зинда бошӣ акай зоир зинда бошӣ саломат бошӣ акай зоир муваффақият барори кор сарбаланд обод бошӣ аби ҳеҷ ка бовар надошт ки ман ҳами экскаватор шик мешам лекин ба розигии оло ина мо шидем сам мегӯям ку ғайрат ки иншолло меша яъне хеле белаку Тоҷикистон биё ма ҷубур биза ина ма дар Россия лапотка кор намекунам лекин Тоҷикистон биё ина хеле ҷубур пубура бемалол мезана ягон ҷой қиниш неста ҳаракат ки иншолло ту мешавӣ экскаватор шик худованд меҳрубон ай ҳами ту ғайрат кардӣ мешавӣ наздиктар биё ина нигоҳ кунем бародарҷоно ман дар Тоҷикистон бошам ку даст ман иншолло шумо да мераса шумо мешавӣ экскаватор шик дар Москва ҳозир дани момент соати кори 450 сум кори экскаватор шик аста шогирдон кор кардеса ина моҳи ноябра гирифтанд 15 декабра гирифтанд 450 инаму корхона ман метавонам шуморо ёрдам кунам роҳитон кунам корда бо ҳаста одамое ҳастанд ки шон занг мезанам мега акай зоир на шогирд дошта бошӣ роҳишон кун мода экскаватор шик дар кора ҳам хеле барозигии оло ман иншолло шуморо ёрдам мекунам шумо мешин соҳиби ку анахе бародарҷон е ҷубурахе мекани ида об бояд дам нахӯрада дама бирава анамхе мекани хокахе мегири мепартои бародарҷоно и барои фигада боҳорда об меоя бояд дам нахӯрад заг нашавада агар ҳаме ғайрат ки бародарҷон ина ман як одами дehqonбача ки мегӯ ман экскаватор шик мешавам лекин ман ина шидам
там ғайрат ки ҷӯраҷон меша экскаватор ягон ҷо қиниш неста ягон одам экскаваторшик таваллуд намешава ягон одам лётчик таваллуд намешава ҳама ба розигии оло ба ғайрат ҳаракат ки худованд меҳрубоне тада ёрдан метавад иншоаллоҳ